аз вуруд ба ин кишвар дар бораи мақсади вуруд депортатсия мекунанд. шумо аввалош ки чизи мутаассифона наметонед мисол бо тариқи посолства дар назар дошта бошем. салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. боз як қоидаи нав барои сафар ба Федератсияи Русия. ҳатман дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. агар ягон нафари шумо бихоҳед фаҳмидан ки регистратсияи шумо дар базадани Россия ҳаст ё ки нест, номери WhatsApp мебирояд, бинависонед, тафтиш мекунад. боз як қоидаи нав барои сафар ба Русия. сабтиноми ҳатмӣ дар замимаи госуслугӣ. шурӯъ карда аз рӯзи 30 июни соли ҷорӣ шаҳрвандони хориҷӣ ки ба Русия сафар кардан мехоҳанд бояд на дертар аз 72 соат пеш аз вуруд ба ин кишвар дар бораи мақсади вуруд ва будубош маълумот пешниҳод намоянд. ин қисми дуюми лоиҳаи таҷрибавӣ доир ба муосирсозии қоидаҳои вуруд ва хуруҷи шаҳрвандони хориҷӣ мебошад. яъне ки аз охири моҳи июн ҳар нафаре ки бо чӣ мақсаде ба Федератсияи Русия сафар мекунад, ба куҷо сафар мекунад ва кору фаъолият мекунад, ана ҳамёра бояд ки дар сайти госуслугӣ ба номи худаш ба қайд бигирад. яъне ки 72 соат пеш аз сафар кардан ин чиз бояд амалӣ карда шавад. барои сабти ном, сурат ва маълумоти шахсиро ба барнома ворид карда, санаи тахминии вуруд ва будубошро нишон додан зарур мебошад. хостем ки маълумоти нава ба барои шумо пешкаш бигардонем, метавонед видеоро ба дигарон ҳамроҳӣ кунед, то ки огоҳ бошанд. ягон нафари шумо документ надошта бошед ё номтон дар чорни спискаи Россия бошад, бихоҳед ки границаи Қазоқистон ба одамои боваринок сафар кунед, номерошон мебирояд, занг зада ҳатман аз номи мо суҳбат кунед. ҳаматарафа нависонда. салому алайкум ака. ман карта ёфтум. магазин да истифода бурдум. кормандони милитсия маро ёфт. аз ман объяснение гирифтанд ва ҷавоб додам. чӣ мешуда бошад? депортатсия мекунанд. шумо аввалош ки чизи дига кас шахсӣ истифода мебурдагиша ҳақ ва ҳуқуқ надонед истифода кунед барои манфиати худтон. ва дуюмуш ки барои депортатсия мекунанд ё ки намекунанд, агар ки депорт мекардан ё видварения мекардан, дарҳол дар ҳамо шуъбаи милитсия вақти пурсупос мисоли чиза ҳал мекардан ё ягон ҳалнома мебаровардан ба шумо. ҳоло он ки ҳозир милитсия худаш худсарона ҳақ дорад ки шуморо бесуд бурдан видварения ё депортатсия кунад. муҳаммад нависондай. ассалому алайкум ака. ман паспорти русӣ дорам. тоҷикистон омадам. хеле шид ҳамиҷаем. уже регистратсияи ма буд шид. бо гашта бирам. ягон проблема мешавад? раҳмат пешакӣ. дар асоси чӣ? дар асоси регистратсиятон буд шидан дар назар дошта бошем, мерем боз аз сари нав як регистратсияи дигар мекунед. тамом. пас сайн регистратсия кунед, ин ба манфиати худтон мебошад. нафарое ки чӣ доред? паспорти российский доред. козиев нависонда. ака як савол буд. ответ медодӣ. ман паспорти Россияро дорам. не ки загранпаспортша надорам. худам дар Қазоқистон. намехоҳам Россия рафтан. ман метавонам аз Тоҷикистон загранпаспорти Россияро гирифта. не, мутаассифона наметавонед. мисол бо тариқи посолства дар назар дошта бошем, иҷозат нест. қурбонзода нависонда. ассалому алайкум ака. патенти нав карда будам, получат официально кардам. ҳама чизша сари вақт месупоридам. патенти маро аннулировать кардан, рафтем ариза навистем. ҷавоб нашид. шуғли аҳолирам сабабша нагуфтанд. як хело мегӯянд ки айби прописка шидагиай. ҳозир ҳама чизи ман просроченӣ шидагиай. номам дар реестр биромадай. метавонам граница бигзарам? мемонда бошанд илтимос. як маълумот медодед. раҳмати калон. граница гузаштан барои дар назар дошта бошӣ ки миёй айсари нав ту патент мекунӣ, патент мегирӣ, не мутаассифона. патент ки аннулировать шавад, шумо то муддати як сол дигар наметавонед ки патент бигиред. парвиз раҷабов нависонда. салому алайкум ака. ман 6 моҳши депортшудагӣ, лек то ҳол дар Россия қарор дорам. агар билет гирам, дар аэропорт проблема мешавад ё ки не? метавонанд ки ҳамин муҳлате ки тара запрет кардагиянд, ҳамира зиёдтар кунанд, ба хотире ки шумо қонунро риоя накардед, яъне сари вақт аз Россия набаромадед. бедил нависонда. салом акаи Сорбон. як дӯстам илтимос кард ки ба шумо савол тиҳам. 4 фарзанд мебошанд, бо бибияш зиндагонӣ мекунад. бибияш аз хонааш баромада рафтагӣ, ин хонаро ба номи духтарам мекунам мегӯяд. падарам тарафи бибиям, мо чо кунем? ҳақ талаб карда метавонем ки куҷа банд намонем.
аввало раҳмат ба шумо, ҳамеша зинда бошед. яъне бибитон хонара ба номи духтараш карданӣ бошад, дар инҷа падари шумо ҳуқуқ дорад ки ҳақ талаб кунад, ҳақбар ба ҳисоб меравад. Баротов нависонда. Сормон: хизмат ба донишҷӯён 3 моҳ шудагӣ мегӯянд. Ростай? Не, ин гап рост нест. ягон тағйироту иловаҳо дар ин масъала шидагӣ нестанд бародари азиз. як нафари дигар нависонда паспорти Қирғизистон брай мешавад. Паспорти чӣ қати дар назар дорӣ бародар? Нафаҳмидам, хуштар бинавист. яъне ки барои ба Қирғизистон сафар кардан ба загранпаспорт метавонӣ сафар бикунӣ. як нафари дигар нависонда депортатсияра кушода мешавад. Не, мутаассифона намешавад. роҳҳое ки 99% вероятност ҳаст барои кушода карда нашиданаш. зинда ва сарбаланд бошен. савол дошта бошен бинависонед дар комментария. худо хоҳад дар видеои дигар мехонем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.